раиси ҷумҳурии Русия Владимир Путин бо як сафари ғайримунтазира аз пойгоҳи низомии Хмеймими Сурия макони истиқрори нирӯҳои Русия боздид кард. Путин ба низомиёни Русия амр дод ки хуруҷи нирӯҳо аз ин кишварро оғоз кунанд. Вольно. Вольно! Министру обороны, начальнику генерального штаба приказываю. من با وزیر دفاع و رهبر ستاد عمومی فرمان می‌دهم که نیروهای روسیه را بیرون آورند و به مکان استقرار دائمی‌شان برگردانند. В добрый путь. дар пойгоҳи Хмеймим Путин ҳамчунин бо президенти Сурия Башор Асад мулоқот кард. дар ҷанги 6 солаи шаҳрвандӣ ки садҳо ҳазорро кушта бар ҷой гузошт, Русия президент Асадро аз пуштибонии қавии низомӣ бархурдор кард. Русия ҳамлаҳои ҳавои болои Сурияро моҳи сентябри соли 2015 оғоз намуд ва Асадро аз шӯришгарон халос кард. ин амалиёт ба ӯ имкон дод ки ҷараёни низоъро ба фоидаи худ тоб диҳад. Да, угроза террористических проявлений во всем мире еще очень высока. Однако задача борьбы с вооруженными бандами... таҳдиди террористӣ дар саросари дунё ҳанӯз ҳам коҳиш наёфтааст, вале вазифаи маҳви гурӯҳи даҳшатафкан дар Сурия бо истифода аз силоҳ ба таври намунавӣ иҷро шуд. ман шуморо табрик мекунам. Поздравляю вас. моҳи марти соли 2016 Путин амр дод ки хуруҷи бахши аслии нирӯҳо аз Сурия оғоз шавад, аммо аломатҳои берун рафтани нирӯҳои Русия аз ин кишвари ҷангзадаи Ховари Миёна зиёд мушоҳида нашуд.